салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз мо бо шумо бениҳоят дар як мавзӯи шавқовар ҳамсӯҳбат мешавем ки боварӣ дорам барои шумо писанд мебиёяд. Барои ҳамин ҳатман ба канал подписатсия кунед, лайку комментариро фаромӯш накунед. бинед дӯстони азиз, бисёре аз одамон ҳамин хел савол метиҳанд ки чӣ гуна дар зиндагии худам ман хушбахтиро, муваффақиятро, сарватро ҷазб кунам, яъне ҷалб кунам, притягиват кунам. ва барои чӣ ҳамин хел савол ба миён мебиёяд ки баъзе одамон дар ҳақиқат дар зиндагӣ соҳиби он чизе ки мехоҳанд ҳастанд, баъзе одамон не. Сабабаш дар чӣ аст? Инро ман мехоҳам ба монанди як мисоле барои шумо фаҳмонам, шутоби ки хубтару фаҳмотар бошад. Бинед дӯстони азиз, тасаввур кунед ки шумо як шахсияте ҳастед ки просто печин пухтед, печени як 10 дона печени пухтед ва ҳамин печениҳоро мехоҳед ки ба берун баромада ба кӯдакон тақсим кунед. Ва вақте ки ба берун мебароед ба кӯдакон ҳамин печениҳоро тақсим мекунед, ба якчанд ҳолатҳо рӯбарӯ мешавед. ҳамин 10 та кӯдак да як донаи печени метиҳед. Ва ҳаст кӯдаке ки вақте ки ҳамин печении шуморо мегирад, вай просто мегирад, мираву мепартояд, меяд ки ман намехӯрам хеле чиз. ҳаст кӯдаке ки вай печении шуморо мегирад, як аз мегирад, мепартояд, мегӯяд ки ин он қадар бамаза не. Ва ҳаст кӯдаке ки вай просто печении шуморо мехӯраду ҳичи намегӯяд. Ва ҳаст боз кӯдаке ки печении шуморо мехӯраду мегӯяд ки ин печени тамоман маза надоштай, аз инҷа дида дар дигар ҷои печениҳои бамаза мепазанд. ҳамин хел. Ва охирда хулоса ҳаст як кӯдакаке ки вай вақте ки шумо печени метиҳед, вай печениро мегирад, вақти гирифтанда бениҳоят сахт хурсанд мешавад. Вай шумо барои ман печени додед, раҳмати калон, сипосгузорам, дастотон дар накунад, раҳмат барои меҳнатотон, раҳмат ки вақти худатонро сарф карда печени пухтед барои ман додед. Ва вақте ки печени шуморо мехӯрад, комплименти хуб мекунад, вай ин қадар печени бамаза, боз дастотон дар накунад, дигар чӣ. Ва вақте ки печения мехӯрад, тамом мекунад, мегӯяд ки раҳмат. Анаку бинед, тасаввур кунед, дафъаи оянда вақте ки шумо мехоҳед ки печени пазеду дар кӯдако тақсим кунед, печениҳоро мепазед, дар кадом кӯдак мехоҳед ки дилатон мекашад ки ҳамон печения бурда тиед? Дар ҳамон кӯдакое ки ноид карданд, ё ки нахӯрданд, ё ки партофтанд, ё ки дар ҳамон тифлаке ки вай ба як хушбахтӣ, ба як хурсандӣ қабул кард ҳамин печении шуморо? Албатта ба шахсияте ки чӣ кор кард? қабул карду аз шумо сипосгузорӣ кард. Дар зиндагии моро ҳамин хел аст дӯстони азиз. Шояд шумо имконияти харидани нонро дошта бошед. Ин як неъмати бузург аст аз ҷониби Худованд. Дар кисатон 2 сомон пул доред, якта нон харида хӯрда метонед. Ин як имконияти бузург аст. Барои ҳамин сипосгузорӣ кардан дар кор. Шояд ки шумо оилатон ба меред, фарзандои дустурак доред, ҳамсари хуб доред. Ин ҳам як неъмат аст аз ҷониби Худованд, сипосгузорӣ кардан дар кор. Шояд шумо ҷои кор доред ва аз ҳамин ҷои коратон як миқдор маоше мегиред ки зиндагитон пеш рафтед сай. Барои ирам сипосгузорӣ кардан дар кор. Умуман тамоми неъматҳое ки аз ҷониби Худованд ки шуморда намешавад, бепоён ҳастанд, мо агар ҳисоб кунем намешавад ҳисоб карда. Барои ҳар як неъмат мо шумо бояд ки сипосгузориро фаромӯш накунем. Ва чӣ қадаре ки мо шумо зиёдтарак сипосгузорӣ кардему, шукр кардему, раҳмат гуфтем, ҳамон қадар Худованди пок барои мо ризқи зиёд медиҳад. Ба монанди ҳамон шахсияте ки печени пухту дар тифлакон тақсим кард. Ина ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Барои ҳамин шахсияте бошед ки доим сипосгузору шукргузор бошед ва дар зиндагиятон чизе ки хоҳед, ана ҳамон чиз мебиёяд. Шахсияти хушбахт ҳамон одаме аст ки аввалин дараҷа
аз он чизе ки дорад қаноатмандӣ мекунаду шукргузорӣ мекунад. Шахсияти сарватманд ҳамон шахсияте аст ки вай дар аввал ба кам қаноат карданро омӯхта буд, камро идора карданро омӯхта буд ва худованд барои ӯ неъмати зиёд дод. барои чӣ зиёд дод? Барои он ки медонист ки ҳамин шахсият дуруст идора карда метавонад, дуруст истифода бурда метавонад ба нафъияти халқи ман, ба нафъияти мардум ҳамин дороиро, ҳамин бойгариро истифода мебарад. пас сирро фаҳмидед. муваффақият баракати кор. агар навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман канали моро ба дӯстонатон тавсия диҳед. раҳмат, саломат бошед.